тамошобино нигоҳ кунед, анастехника ба омадагим биненда ҳам қадар холодильникои фасон овардагиан. Нархошон аз 950 сомон сар меша. бовар мекунед, аз 950 сомон. иҷада ҳам шамолтиякаш аста, ҳам яхкунакаш аста, тамоми намудаш аста. ина марҳамат беҳад холодильникои фасон. уна қисми болора бинед, майдао ҳаста. хулас холодильник, морозильник чизе дар корайтона. биёен анастехника бо нархи дастрас пешниҳод мекунам. бо касое ки мехоҳанд бо корти алиф насиҳа метиҳанд. мана нигоҳ кунед, интихоб бибинед чӣ бисёрай. суроғашона гӯш кунед. оптави кандасти якуман бозори Корвон дар чанд сол шуд боз фаъолият мекунанд. мана марҳамат нархошон беҳад арзони дастрасай. саршавии бозори Корвон парковка тамошо бинам, подвалаш 43 мағозаи анастехника. мана марҳамат чӣ наму техника дар корайтона. биёен ина бинед нохи сифатошон беҳтаринай гарантия доранд. биёин бо аз наздик хитон бинед. мана ми 43 мағозаи анастехника. беғарзаи холодильник бу дигар техникоям ҳаст иҷада. эйваҳ тамошобино марҳамат ина магазино духтарако барои хонатон мегирен, арусако ира бинен аз 350 сомон. инами хел профессионални гуфти гапо парибой утико сар мешава. аз 350 сомон инами калоно ай 350 сомон сар мешава. худашам хеле ҷои вишелка дорад, диден удобнияк. марҳамат мемонен либоса гуфти гапо ки ҷо намековен, инами хел ҷо шуда утик мекуна метия. хулас нигоҳ кунед, анастехника омадагим беҳад техникаошон арзонай иёра, хушрой ба сифатошон беҳтаринай. нигоҳ кунед, иҷа паривои утик чанд намуд доранд, ни майдоям ҳастанд. баъд мисарубкара бисёриём мепирсанд. мисарубкои свети дасти инами любой намуд блендерои фасон чизе ки мегирен ҳам қарз метиҳанд, ҳам нархошон арзонай тамошобино, ҳам сифатошон беҳтаринай. ва суроғара пура карда мефаҳмонамтона. баъдан ин миксерои хамиркунака мепирсанд. ина диден ин миксерои хамиркунак чанд намуд доранд. ино профессионални барои кондитеро икем хонада мегири, мисол ҳар рӯз кам хамир карда нони свежи мепази. мақсад худаш хамира мекунад, тайёрак метиҳатона. дӯстони азиз, анастехника бозори Корвон дая, саршави бозори Корвон парковка даян. инами мефроен 43 мағозаи анастехникая. блендерошонам дидестена, соковыжималка, блендер ами чизе мегирен арзонай. бори дигар такрор мекунам, нархошон беҳтаринай, бора хичон мебиёран. и паривоё чанд намуд будае. тамошобино нигоҳ кунед чӣ моделои фасон доштиян. пилисосошонам ҳама хел диден, пилисосои хушрӯ доштиян. суроғара фаҳмондумтона корти алифкати насиҳа метиҳанд. тамошобино ина марҳамат касе насиҳа мехоҳа метонед муроҷиат кунед, ҷо шуда доставкатон мекунанд, насиҳа метиҳанд. ина дигар намудошам ҳаста диден. ана будавен тамошобино пилисосои замонавӣ гуфти гапо удобнияк дасти оригиналош дидена. тамошобино чихо удобни хушрӯай. марҳамат каседа дар корай ҳамин модел 950 сомонай оригинал. ана баъд иҷада ҳаста дигар намуди пилисосои ниё 450 сомонай. тамошобино анастехника омадагем любой намуд техникара гуфти гапо ки чанд варианти доранд, беҳад вариантҳои хушрӯ доранд. мана марҳамат қиматтараш дар корайтона, арзонтараш дар корай ҳамаш ҳастай. қарзам метиҳанд. ина намуд пилисосо навай шурӯай ин новинкоям фасон будай Samsung. тамошобино марҳамат ай 450 сомон пилисос сар мешава. хоҳен қарз мегирен, корти алифкати хоҳен наличи мехезен, миёен мебинен, харидорӣ мекунен. омада наметонен, доставка доран. нигоҳ кунен да чӣ намуд техникаи дар корайтона аз ин нуқтаи савдо харидорӣ карда метонен. бозори Корвон даян, дӯстони азиз, ино бозори Корвон, ами саршавии бозори Корвон даян, парковка да 43 мағозаи анастехника. витишка мегирен, инахе газплита мегирен, кондиционеру, мисол телевизору, утюку дигар мегирен. ҳамаи чи хулас ҳастай анастехника да. ина бо дили пур биёен, бинен, харидорӣ кунен духтарако. тамошобино нарха мефаҳмен ку шок мешавен. нигоҳ кунен, дар ягон вақт ами чиз ами нарх набуд. 1500 сомон. нами стиралкаи автомата дидестен 3 сол гарантия дора. 1500 сомона вая 6 килогая. марҳамат ина каседа дар корай биёен, анами хеле нархҳои дастрас дар анастехника ҳастай. иҷада нигоҳ кунен, 1500 ҳастай, 2300 сомона мақсад ҳастай, 2600 сомона ҳастай. ҳар хелай ира бинен нисбат ба ами ваёш фирмошу килош нархаш фарқ мекуна. дӯстони азиз, қарзам метиҳанд, лекин кунен нигоҳ кунен, дар ҳайрат мемонем. ман то ҳол надида будам ки 1500 бошад. тамошобино автомат, лекин анастехника да ина будай. тамошобино каседа дар корай бихезем биёен як боракак техникои анастехникара биненда чиха арзонай.
саршавии бозори Корвон даян парковка да 43 мағоза да ина биёен да любой чи доран ина на танҳо мисол стиралка иҷода газ плитаям ҳастай пилисосам ҳастай мисарубкаям ҳастай ҳамаи чи кондитсионеру дигару дигар ҳамаи чиро бо нархи дастрас аз иҷа пайдо мекунем любой намуд гуфти гапо газ плита иҷада ҳастай тамошобино бо нархошонам ха дастрасай нигоҳ кунен тамошобино аз 1900 сомон сар мешава калоншам майдашам ҳастай барои кухняи майда нигоҳ кунен вай майдаш ҳастай диден объёми майдаш мақсад ина тамошобино ҷои асосӣ яъне мехе техникаи фасон омадагим ана техникаро ма бисёр шумода навор гирифта пешниҳод кардагим техникаи зур доран качествошам нағзай нархошонам нархои беҳтаринай баъд ҳозир бо корти алифкати вая мечанашия мечан марҳамат ина каседа дар корай газ плита мегирен ира бинен телевизор мегирен телевизорам ҳамаи размеро ҳастай нархошон арзонай тамошобино ё бора хичон мебиёран нигоҳ кунен да чӣ техникае дар корайтона метонен омада корти алифкати бигирен ё ки наличи бигирен ё ки омада натонен бинависен дастафкатон бикунан ина марҳамат раҳмат мегин ана ки суроғаша гӯш кунен бозори Корвон даян тарафи бозори Корвон тарафи инами вай саршавии бозори Корвон парковкае ку подвали ҳавай даян 43 мағоза ина марҳамат биёен аз наздик нигоҳ кунен да ҳама намуди ами газплитои фасона аз иҷа пайдо мекунен ина вариантора бобинен чихо хушрӯвай ини қисма бинен да чихо бисёрай тамошобино стиралкаям ҳастай ина витишкаям ҳастай газплитара гирифтем витишкош тайёра гирем ҷа мондагиай чанд моделҳои замонавӣ ваҳ духтаро нигоҳ кунен ана ира аксия мегам 12 куба кондитсионерои фасон доставка установкаш кати ҳамагӣ 2100 сомоне бовар мекунен нархе ки дар ягон ҷо нестай 2100 сомон доставка установка 12 куба ана мехе кондитсионерои фасон дар хусуси дигар размерош метонен мисол дигар вариантош 18 кубаш дар корайтона мисол 24 кубаш дар кор ё ки 9 кубаш дар корай марҳамат бинависен ё ки биёен ана техника маълумоти бештар аз худшон пайдо кунен нигоҳ кунен дӯстони азиз беҳад нархошон дастрасай холодильник аз 950 сомон сар мешава ина ваёра дидестен ира бинен чихо хушрӯвай паривои чипо ай 350 сомон нами калоно ай 350 сомон сар мешавад бовар мекунен нархошон беҳад арзонай мана духовка мегирен телевизор мегирен чизе мегирен ку инами мошини автомата дидестен ай 1500 сар мешава нархе ки дар ягон ҷо нестай яке анес техникада ҳастай биёен саршавии бозори Корвон парковкара подвалуш тамошобино 43 мағоза инами анас техникаяй мана марҳамат барои маълумоти бештар бо метонен занг бизанен качихчон ҳам суҳбат шавен